Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони гиромӣ, ростиёб дар соли 2024 қонунҳои зиёд ба имзо расид, ки як қисмаш ба муҳоҷирон тааллуқ дорад ва қонунҳое ҳастанд, ки хуб ҳам нестанд. баъзеҳош бисёр мардумро дар ташвиш даровардагӣ ҳастанд. асосан на қонун, балки амин эълон мекардагиҳо. баъзе блогерҳое ҳастанд, ки ҳарфҳои калон қати воиман карда менависанд, ки агар дар соли 2024 трудовой договор карда уведомленият накунӣ, патенти шумо дар муддати 3 моҳ аннулировать мешавад. Тамом, мардум талхакаф шуд, ба ҳамин халос. Вай просмотрша гирифт, ба нияташ қати расид, тамом. Барои чи ягон роҳша, ягон вариантша пешниҳод намекунин. Барои он хотир, ки бисёриҳо частни кор мекунанд, баъзеҳо просто патент мекунанд, лиш би нарушад накунанд закона. ҳар 3 моҳ пас граница нараванд, наёянд. Масалан, бисёр бачаҳои мо ҳастанд, қати оилаҳошон дар Россия ҳастанд, ки намехоҳад оилаш кор кунад ва намехоҳад, ки 3 моҳ пас оилаш граница бигзарад. Просто патент мекунад, ҳамон 5-6 ҳазор бало ба васд мега месупорад, лекин дар ягон трудовой договор надорад. Чӣ кор кунанд ҳамин одамо? Ма барои чӣ дар 1 моҳ 1 видео, дар 2 моҳ 1 видео дар канал мемонам? ягон қонуну қарор меброя. Барои чӣ ма баъди ҳама гап мезанам? Ба бисёро мегӯянд, ки мо бетам хумон медонистем. вақте қарор ё қонун зуд мебарояд, ура баъзе юристҳо, адвокатҳо ҳастанд, ки бо ура камтар таҳлил мекунанд. ӯ шрифте ки во менависанд, тарзи нависте ки дар қонун дар боло менависанаш, барои бисёриҳо нофаҳмо аст. ва комментировать мекунанд, бо МВД комментировать мекунанд, баъзе ягон коргарошон, баъзе адвокатҳои пуртаҷриба ора комментировать мекунанд, баъзе роҳҳои осонша нишон медиҳанд. баъд мо ҳамира гирифта сода карда, хоҳида барои мардуми оддӣ, барои мардуми муҳоҷир пешниҳод мекунем. барои ҳамин баъзе қонунҳо аз 7 январ ба имзо мерасад. имрӯз 5 январ аст. сабр кунед ва агар кадоме ки видеоро баъди 5 январ тамошо мекунед, значит баъди 7 январ тамошо мекунед, значит видеои баъдинарам буромадагӣ аст дар канал, дар омада ӯзшам бибинед. лекин то 8 январ тақрибан то ҳамин рӯзора ҳамин видео фақат мешавад дар канал. сабр кунед, ки мо роҳша ба шумо нишон медиҳем. фақат шумо талхакаф карда ба ҳамин хати ҷамъбастш накунем дар видеора. яъне ҳар кас ба ҳар мақсад видео мекунад. мақсади мо ҳамин аст, ки мардума талхакаф накунед. ё ин ки меган дуюмш ин аст, ки қонун баромад, ки аз ин ба баъд депортатсия ё ин ки запрет на выезд намемонанд, фақат ҷарима мекунанд халос. лекин ин ба киҳо дахл дорад? нарушениҳо чанд намуд ҳастанд? яъне қонунвайронкуниҳо чанд намуд ҳастанд? ба кадомҳояш дахл дорад, ки ба ҷарима халос мешавад ва кадомҳояш хоҳад нахоҳад ҳам депорт мешавад. яъне ки запрет на въезд мекунад, равон мекунад Тоҷикистон через спецприёмник. аз ҷумла масалан қариб 3000 мигранта қапидан дар Санкт-Петербург шаҳри соли нав. ба дили худшон ёлка рафтан, шарм кунем ба Амурӯзистон, задан пиян шудан, хай гапҳо дар ҳама ҷо буромад, шарт нест дига гуфтан. лекин аз ҳамин миқдори 3000 бурдагӣ қариб чанд сад таъмун депорт мешавад. ҳамаш спецприёмник, через спецприёмник ватаношон, чи ай Ӯзбекистон бошад, чи ай Тоҷикистон бошад, чи ай Қирғиз бошад, фарқ надорад. як шармандагӣ аст аввалаш, дига дар ин бора зиёд гап намезанем. ва дигар дар Садовод ҷанг шид, бачаҳо талпа шиданд болои сари пулисҳо, кашокаш бисёр шид. подробност намегем чӣ гапай, хубаш нагем. лекин аз ҳамун ҷамъ бачаҳора овардан, чандша ҷарима кардан ва як чандша депорт кардан. аз ҳамин маълум мешавад ҳар рӯз аз спецприёмникҳо бачаҳо бурда ҷо кардаистанд, кадомеш вақташ мерасад бурда дар аэропорт равон кардаистанд. значит қонун ҳаст депортатсия ҳолиам, вале баъзе категорияҳоро ҷарима мекунанд. ки ҳастанд, кадом нарушениҳо ҳастанд? сабр кунем, ки мо ёфта таҳлил карда шумода дурустша гап занем. ба хотири просмотр шида якум мардума эълон кунам гуфта ҳавоиам девона карда сар додан, ин цели мо нест, ин мақсадҳои мо нест. дар охир рӯзи 20 январ вохӯрии калон мешавад дар Москва. вохӯрии барои бизнес, барои соҳибкорӣ мешавад дар мавзӯи Вайлберес. касе хоҳиши омадан дошта боша, агар марамат биёед иштирок кунед барои якандр зиндагитона дигар кардан, барои як чизро фаҳмидан. дар он ҷо به غیر ما دیگرها هم میشن، دیگر آدمای موفق میشن که صحبت ها میگذرونن. یک دو کادرش میمونن میبینین. معقولتون شو اگر رقم هایی که میبینین در روی اکران
нависен ё беҳтараш дар ҳамин ссилкае ки вай аста описанияда ва дар комментария мемонам через ссилка дар ҳамон телеканал телеграм канал бидроен дар телеграм шумода пурра дар бораи бизнес вайлберис дар бораи ҳама чӣ маълумотҳои пурратар ба шумо метиҳем ва мунтазир бошен. касе обуна неста обуна шавен дар бораи қонунҳову қарорҳо чӣ хел кардан дар кор ки дар ҳамин ҳолатҳои қонунвайронкунӣ на ғалтӣ худо хоҳад чени мефаҳмидагимон чени шиносҳомон ки мефаҳманд айно гирифта шумода сода карда мефаҳмонем дар видеоҳои оянда. обуна шавен, мунтазир шавен, видеора ба дигаритон равон кунен. дӯстои азиз ташвиш нашаванд, натарсен, все равно хел намекунанд ки ҳамаи моро оксигенамонро маҳкам кунанд. роҳҳош ҳастай, фақат мо мунтазир мешавем ки пайдо шава ба шумо гап занем. худованд нигаҳбонатон. хайр.